ассалому алайкум дӯстони азиз, созаи нағзани саломати хубай. Боз ҳам навори имрӯзаи мо аз бозори Корвон, тарафи Тилобозор, нами магазини 1001 майдачӯйда, магазини 10 сомона диден, рӯ барои ҳафтум дарвоза мешава. ҳазраи тараф бисёриҳо намедонанд суроғара, барои аввал хостум имрӯз навора аз замин берун сар кунам ки шумо ёбен суроғара. ина духтарако бориди нуқтаи савдо ки гаштем, борошонам мебинем, аз ман архоша мефаҳмонамтона. И чанд тана садка дошта, и чанд сумай? Ва духтарако ира бинен чихе хушрӯ, чанд тана садка дора, 10 сомон. Мана беҳад нақс бо расветка дора. Ай милницаотон чанд сумай? 7,5 сомон. Мхе милницо омадагиай. Ана бадана ина муд милницо аста. Иам 7,5 сомон ай? Иам собун монакой хушрӯ 7,5 сомон. Марҳамат хоҳишмандо. Иҷада бор ҳастай. И тарафам ҳамаш 7,5 сомони а? Мана духтарако касе дар корай биёен анами нуқтаи савдо боварӣ дорум ки маъқултон мешава. Ино чи? як шаҳуи кунем. И 10 сомон ай духтаро. И органайзер барои зубнои паста гирифтану шоткаву паста. Ина бинен органайзери хушрӯвак 10 сомон. Аз инам чанда расветкаяй. А оно сатилчаҳо чанда пластмассиё? Ано сатилчаҳо ҳар намуд омадагиай 10 сомон. Калонашам ина ин лагандошам айношам 10 сомон. И тараф даҳам манамуд шоткаву симаку амачи астай барои шуштану руфтану тоза кардан. Иноям 10 сомони духтарако. ҳозир бо машмуда дига навинкорам нишон метам. Марамад и тараф ҳами чизе ки мебинен 10 сомон ай. Ина духтарако ино 10 сомон. Кадомеша ки мегирен. Нихе нонмонако ҳастай. Ана хелваяко ҳастай. Диден 10 сомони. Ана бадана ино навомадагиай 10 сомони. ҳозир ай пеш машмуда нишон метем. Метонем ки интихоб кунем. Мана духтарако ина мудуш 15 сомон. Ишам 15 сомон. Иё 15 сомон. Мана ина бори новинка 15 сомони. Анам хел органайзер бисёриё контейнер органайзер мепурсанд. Иёш 10 сомон будай духтаро. И 10 сомон. Инош 15 сомон. Хулас биен бо ай пеш бинен. Ана баъд нигоҳ кунед инаи контейнеракошона бинен бо кришка доранд диден. Инаи кришкаош мешава 10 сомон. Бинен чихе хушрӯча. Иҷада бо ҳаста инаи намудо. Иноям 10 сомон. Манаи моделоям 10 сомон. Қангирак ягон авқотгирак барои кӯдако. Ана баъд бо ҳастай. Мана диден инамино ҳамаш 10 сомони. Як кришкаша я? И хлебница. Хлебница. Ина 10 сомон. Манаи модел ҳастай 10 сомон. Анаи оҳаниё ҳастанд духтаро. Ранги Ҳиндустон дасткам хеле авқот мехӯранд 10 сомон. Иҷада будай хариб меафтондемча. Ина чанд сумай? Чанд сумай? Ишам 10 сомон. Инаям 10 сомон. Ира бинене. Духтарако и 7,5 сомон будай. Мана иноям 7,5 сомон будиян. Ана и чанд сом? 10. Иш 10 сомон. Хулас мана 7,5 сомони, 7,5 сомони. Ино 15 сом будай духтаро. Ана баъд бо ҳаста иҷада. Ина миё ҳамаш 7,5 сомон, а? Ино 10 сомон. Айнаи моделш 10 сомона. Ино кришка доранд духтарако. Мана и кришкаша метонен ки аз болошам хе пушонед. Ягон авқута ягон чи мегиред, кришкаша мепушонен. 10 сомон. Ана баъд духтаро мевагирак 25 сомон ё. Ина хеле мевагирако омадагиай чанда расветка. Ино 25 сомони. Мана ина хеле моделшам ҳастай. 25 сомон. И чи ай? Ина барои ҳамо ягон чи шушта. Чанд сомон? 20 сомон. 20 сомон будай. 20 сомон сушилка баринда духтаро. 20 сомон. Ана иҷа бо расветка дошта и духтарако. Ана ино хай 10 сомони ана. Мана мевахрак будай ино. Диден духтарако бо ини хеле прозрачнишам омадай. Ё ҳамаш 10 сомон як пачкачаш. Баъд иҷада бо ваё ҳастая наразви пасудачо ҳастай 5 сомон ай 10 дона дора. Ина ягонҷо пикник рафтанда варианти нағз духтаро. Мана одноразви иш чанд сомон чи? 7,5 сомон. Чанда дора? 4 доштай 7,5 сомон. А ина инош чи?
ана ино 10 сомон иш пластмассияй духтаро и многоразовияй ана баъд бо ҳам 7 сомон 7 сомон айна ива яко чи Ина 10 сомон. мана нигоҳ кунен 10 сомон мана ина ино ҳастай 10 сомона ана баъд ҳозир бо дигар чизошунам нишон метем духтарако ина комплектак 10 сомонай диде шотка чашкати ина ино 10 сомона 10 сомона я 10 сомон чанта расветка дора хулоса мана бо 10 сомона ҳаст аз анаи модел ина ино чанд сомон чизои интересни бисёр дошта 5 сом 2 дона дора 5 сомон пластмассия на пластмассовия чанта расветка будай дидем духтарако мана расветкаошам метавонен омадаи пеш тамошо карда интихоб кунен ана баъд ина ино новинка омадая ира бинен духтарако и барои теза гирифтани рӯи дастархон ягон намак ягон чида барои рӯи дастархон 2 донаш 15 сомон будай мана ҳамҷа кадомеша ки мегирӣ 2 донаш 15 сомонай мана бисёриё мепурсанд ана новинка 2 донаш 15 сомон духтаро ёша бинене қамайда чай қакай иноям ам хел духтарако 2 донаш 15 сомони ана баъдан духтаракои хушрӯ иҷада чанд намуд пасудои нав омада и пасудо чанд сомон саломат бошад ё чандан 15 сом 15 сомон иҷада ҳам 15 сомон дора ҳам дуташ 25 сомона дора ина ино хушрӯ нигоҳ кунен калонан ина калони хушрӯан ино 15 сомонан мана бо узор доштай и 15 сомона иҷада бо нигоҳ кунен косачо ҳастай 12 сомона ана бо чи ҳаст ина ё қахшучана ёам 12 сомона ина ино 12 сомон мана бо инаи тараф 11 сомона ҳамаи тарелкош 11 сомон ҳозир ма шумода бо дигар моделошам нишон метам иҷада обнӯшако ҳамаш 10 сомони духтаро кадом модел обнӯшаки дар корайтона 10 сомон иш чанд сомон ира бинен пластмассовия 60 сомон будай ина диде хушрӯ барои ягон ҷо рафтан мана 60 сомон и тарафта бошад 10 сомон кадомеша мегирен ами тарелкора 10 сомони чанд модел ҳастай марҳамат ина игл ҳаст мана ин гло ҳастай ҳамино ҳамаш 10 сомон донаш инаи тарелкачора бинен духтаро қахшу чае барои кӯдако аҷоибот мана ҳамаи ҳамино 10 сомонай донаш мана чанд моделай ёша бинен бо кӯдако хурсанд мешаванд мана 10 сомон аз и фасон аст аз ино фасоно ҳаст ана тамошобинони азиз и тараф ҳамаш 10 сомона тарелкаҳои хушрӯ нигоҳ кунен узороша глоша чиқа глакои фасонак ҳамаш ино 10 сомон нарх гузориштагиай ина ёша бинен диде аҷоибак ина глошам фасон ҳамино ҳамаш донаш 10 сомон кадомеша ки мегирен и тараф чанд сомай сурайё ис чанд сомай ина ино баким 11 ана инош 11 сомон будай ана и тараф бошад иношам 10 сомона мана кадомеша мегирен и модело ё 10 сомона ина ино 10 сомон гули новинка духтарако мана бо гули новинка и набуд нав омадай мана и ҳаст ҳамаи ҳамино 10 сомон қошиқотон чанд сомон 10 сомон шишагиё ҳастай мана и модело ҳастай хулас мана ми қадар новинка барои шумо иҷада бо ҳаст аз ана ино ё чанд сомон 30 сомон ина чанта фасонаи ягон чи салат ягон чи гирифтан рӯи дастархонда хушрӯвай инаи модело бо 15 сомонӣ будай духтарако аз и тараф бошад пиёлаҳо ҳамаш 8 сомоная кадомеша ки мегирен аз якчандташама шумода нишон метавон духтарако бинен мана 8 сомон формош ҳархелаяй аҳамиятен ҳамаш ҳар хел форма дора ира тарелкаша ман нишон дада будам ина бо вайш будай диде
пиёлаш ҳам будай ай тарелкаш буд мана диден иша бинем бо яна ишқа хушручай 8 сомон тамошобинони азиз хоҳишмандо марҳамат омада ай пеш тамошо карда интихоб кунен мана чӣ намуд пиёлае ки мехоҳен иҷада ҳаста ина иша бинем чӣ хушручай ҳамаи ҳамин 8 сомон и губкаҳо чанд сомон 10 сомон губкаҳошо набинен чӣ бисёрай ана баъд тарелкаҳои 8 сомон намепурсиден мараман инаи тарелкаҳошон ин тараф ҳамаш 8 сомон ая мана кадомеша ки мегирен 8 сомонӣ хушруван ина 8 сомон аҷоиба ина иношам ҳастай инаи косаам доштай диден духтаро пиёлаш 8 сомон ая а косаш чанд сомон 10 сомоша дорем 15 сомоша косаи 10 сома доштай ай ҳами модел бо 15 сомона доштиян диден ана иба хушрувай бинем пиёла 8 сомон мана узорои беҳтарин барои шумо духтаракҳои азиз мана кадомеша ки мегирен инаи тарелкаҳоям ҳамаш 8 сомон нарх гузоришдагиай ина ёра бинен 8 сомон иё чанд сомон 35 сомони калонаш иё чи ина ино 25 ина ино 30 сома иёш чи 25 ана ино 25 сомон субница мана косаи хитоӣ ая косаи хитоӣ духтаро сурфа пурсидабдан ки бо ҳастай сурфа ина марҳамат сурфатон чанд буд 35 сомон сурфаи калони хушрӯй бо хушрӯ ҷамъ мешава ана ино ним косаян тамошобинони азиз ним косаҳо 10 сомониян ҳамое ки нишон додида явай нишонтен бо мана ино 10 сомон кадомеша ки мегирен 10 сомон озина духтарако ина ира диден пиёлаша нишон додем 8 сома ина ним косаш 10 сомон бо ай калонша доштиян 15 сомон хулас ина ним коса хоҳен ним коса барои шумо иқақшучая ё мана 8 сомон 8 сомон гуфтесам 10 сомон ина диден духтарако чихе фасо накан марҳамат хоҳишмандо ина ира бисёриҳо пурсидабдиян ина омадай ана баъд бо ҳаста иҷада якчандтай дигаша нишонтон бутам ина диден ина мино ҳамаш 10 сомониян ино ним косаян на пиёла на коса миёна мана аҷоибот ҳамаи ҳамин донаш 10 сомон иҷада бо бакалоҳо ҳастай духтарако бакалошон 10 сомония мана чӣ намуд бакале ки мегирен 10 сомон нарх гузоришдагиай тамошобино ин тарафам ҳамихе обнӯшако ҳастай обнӯшако 10 сомон мана ино хушрувай диден ҳамаи ҳамино 10 сомон 10 сомон ана ино шакаргирак стакан меган баъзеҳо шакаргирак хулас аз иноям ҳастай иноям 10 сомон хушручаяна бо лошка дорана ино қошиқча доран букатишон духтарако мана хулас биёен ай пеш бинен ҳозир обнӯшакошонам нишонтиён ина нигоҳ кунен иҷада чанд намуд бакалу боз ҳам обнӯшако ҳастай обнӯшакошон кадомеша ки мегирен 10 сомон мана 10 сомон диде чихе бисёр хушрӯ ана бо падушкачиҳо ҳастан ҳамхали падушкара мепурсанд 35 сомон будай чандта расветкае диден ана баъд бо вешилко ҳастай вешилко 10 сомон ая чандта дора 20 доштай 10 сомон иҷада бо ҳама намуд пришибко ҳастай пришибкотон чанд сомон 10 сомон курпа адёлам пришибка будай диден духтаро ман намедонистам ина диден 10 сомон як пачкада 2 дона доран 10 сомон ҳамин дуташа мекунӣ ба сайз ина ин тараф ҳамаш пачкош 10 сомон ина ин слюнявчикора мепурсанд пешбандакои кӯдаконӣ силиконовия хушрӯан бинен 10 сомонӣ ина каседа дар корай ҳама намуд рисункаш ҳаст
марамат рақамҳои яке аз савдогароро ман менависам дар рӯи экран. Нависем бо ҳамроҳи худшонам суҳбат шавем. Иёш чиян? Кадом? Ино Ино танашвар. мачалка мана детский мачалочки ҳастай 10 сомон. Мана и қайчи чия? Ин қайчи бутулка швак. Ира бинен духтарако бутулка швакои фасон. Мана 10 сомон. Аҷоиб хушрӯ аз ин ина бисёрай касе дар корай биёем. Духтарако ёра бинен массажёрои хушрӯ омадаи 10 сомон. Иҷада чанда вай дошта диден чанд модел дошта. Мана 10 сомон. Ино ҳамаш массажёранд. Мана иша бинен. Ана роз вирози нишон метам мана. Диде? Ҳамаи ҳамино массажёр 10 сомон. Чанд тара светка духтарако. Ана баъд иё чанд сомон? Иё чанд сомон? Ана и вайора диден духтарако хучон клемишан ку кручоко. Мана. Бешилкача. Ино ҳами я пачка 10 сомон бидай. Бо хели суратак доранд диден? Ина барои попушӣ, барои чизе боша. Хулас иёшам хушрувак 10 сомон. Мана ишам иқа фасонакай 10 сомон духтарако. Инаи моделошам хушру мошинча 10 сомон. Ина кадо меша ки мегирен духтарако 10 сомон. Шумода пешниҳод шидага ина. Иёш бо пластмасси бидай ба ёш. Чокоша бинен чӣ хушру. Иё хучон клей мешаванд духтаро. Марҳамат ина каседа дар корай. Метавонен ки омада ай пеш бинен харидорӣ кунен. Ана баъд ана ино ҳастай. Салфетка дора, сухай салфетка дора. Мана барои ягон ҷо рафтан, ягон ҷо пикник биромадан варианти хубай. Я пачкачаш 10 сомонай. Пришпкора нишон додем духтаро. Ана баъд бо ҳаст пакетико 5 сомони. Иҷада падарочни пакетико кадо меша ки мегирем. Барои шумо 5 сомон. Марамат чиха падарочниҳои хушрӯ дорад. Бо омада бинен ҳамаи размеро ҳастай. Шонаҳошонам ҳами хел массажору ҳама намуд шонаҳо ҳастай. Иёям 10 сомон. Мана ба духтарако нигоҳ кунен. Хушрӯча ино ҳамаш 10 сомони. Мана хеваёшам бидай диден кришка. Мана кадом меша гирен 10 сомони. Мана обнӯшако барои кӯдако 10 сомон. Инаи намудош, ин намудош 2 донаш 15 сомон навистаги духтаро. Бо хайхтон омаден мебинен. Анаи баничко бошад барои ягончи гирифтан хушрӯча 10 сомон. Ана и тараф бошад 10 сомон. Обнӯшакҳои хушрӯ. Ана трубочкадор бисёриё мепурсанд. Ина трубочкадорои хушрӯ ҳастай 10 сомон. Ана иноям 10 сомон. Диден фасонакан и худаш хеле наклейка дора. Хоҳен ба танои ба калда рангине мечаспонанд. Хоҳен ҳами аднатон намешавад. Ям ҳами 10 сомон нарх гузорӣ шидагиай. Ба ёра нишонтон додам 10 сомон буданд духтаро. Ина марҳамат и футляр барои зубнои паста шотка. Мана намқи маҳкам меша хушрӯакай 10 сомони. Ана баъд ина ино 2 донаш 15 сом. Мана бакалора бинем чихе пластмассовиё бисёрай. Ҳамаи ҳамин 2 донаш 15 сомон тамошобино. Марамат хоҳишмандо метавонанд ки омада ай пеш бо бинен. Мана хушрӯчаан ҳамаш барои шумо духтарои азиз омада метонен тамошо карда интихоб кунен. Ана инакош ба фасонакан ира бинен оқ духтаро ба калакои хушрӯ 2 донаш 15 сомон иям. Одноразови ина ино чанд сомон? Одноразови чанд та дора? 25 та доштай одноразови намхе стаканчик мепурсан коғази. Ина коғазиёш ана инош иям 25 та дора. Ана инош пластмассови ина пикник рафтанда диден духтаро иҷа чиқа вариант бисёрай ҳам вайш ҳастай, тарелкош ҳастай, ҳам косачаш ҳастай, ҳамина стаканчикош ҳастай. Ҳамаи чӣ барои пикник рафтан шароит дар иҷа ҳастай ки бо нархҳои хеле хубу дастрас пешниҳод шудагиай. Диден 10 сомонай 30 та намхе стаканчики пластмассови дора. Марамат биёен бо хутон ай пеш бинен иҷада ҳама намуд пакето ҳастай пачкагӣ. Ина кепка тобистон омадастай духтаро. Касе да кепка дар кора ина барои кӯдакотон барои
خودتون میتونین خریداری کنین. 10 سومون. این ایو چندن؟ دو دونش 15. من ایو شبینین دخترکو. من دو دونش 15 سومون. این ای مدلم هست. انا این فسونشم هسته.